Ситоди мунтахаби тими миллии кишвар, албатта, бо роҳбарии Усмон Тошев кӯшиш мекунанд, то марҳилаҳои хуби футболбозони мо тайёранд ва баъд аз ин ҳайати тими миллии кишварро ҳам барои бозии мазкур ба шумо муаррифӣ хоҳам кард. Хуб, ба тими миллӣ кӯмак карда натавонад. Дар маркази майдон футболбозони мо ҳуҷуми навбатиро ба роҳ мемонанд. Бисёр ҳам имконияти хуб, Комрон зарба мезанад, аммо бо ин гуна зарбаҳо, албатта, дарвозабони ҳарифро дар ғафлат гузоштан ғайриимкон аст. Ҷалол чӣ гуна бо як партоби тӯб Эҳсони Панҷшанбе ҳамдастаашро ба як вазъияти бисёр ҳам хубе таъмин мекунад, яъне имконияти воқеан ҳам хуби голзанӣ барои Комрон Турсунов ба вуҷуд оварда шуд, аммо зарбаи медиҳанд. Имконияти навбатӣ барои мо ҷиҳати босуръат ба ҳуҷум гузоштан, вазъияти хавфноке метавонад ба вуҷуд ояд. Шериддин бо тӯб, зарбаи ӯ ва дар ин лаҳза акнун дарвозабон дар мавқеи. Ҳуҷуми навбатии ироқиҳо боз ҳам тавассути канори чап, як имконияти бисёр ҳам хуб барои онҳо ва дарвозабони мо тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Аҳсан бояд гуфт ба ҳунари Рустам Ятимов, амр мусовӣ ҷамъбаст шуда буд. Як имконияти дигар ҳоло барои футболбозони ироқӣ ба вуҷуд меояд ва дар ин лаҳза акнун дарвозабони мо тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Бале, бе ягон қоидавайронкунӣ бозиро идома додан мумкин нест, чун як футболбози мо инҷо осеб бардоштааст. Бубинед, ҳангоми мавқеъгирӣ чӣ гуна Давронҷон Эргашев ба ҳариф имкон дод, ки ба осонӣ аз ӯ гузарад ва ҳуҷум дохили ҷаримагоҳ партоб кунад. Давронҷон Эргашев бо ҳамроҳии Ваҳдат Ҳанонов кӯшиш карданд ин вазъиятро бартараф кунанд ва акнун як зарбаи бисёр хавфнок. Дар шаҳри Басра обу ҳаво каме гармтарам аст. Инҷо бисёр имконияти хуб барои футболбозони мо, фурсати бисёр олӣ, зарба, аммо дар охирин лаҳза дифоъгарони ироқӣ тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд ва акнун офсайд ба қайд гирифта мешавад. Ба гумонам, бале, ҳамин таврам ҳаст, дифоъгари дуюм ба ӯ халал расонд. Акнун ҳуҷуми ҷавобии футболбозони Ироқро мебинем. Партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, ки аввалин шуда ба тӯб мерасад? Дарвозабони мо дар ин лаҳза ишора карда истодааст, ки ягон қоидавайронкунӣ аз ҷониби ӯ набуд. Довар ҳам ишора мекунад, ки дар он лаҳза қоидавайронкунӣ нест. Шериддин Бобоев, саҳнаи такрориро метавонед бубинед ва медонед чӣ, бинандагони арҷманд, мутаассифона, дар ин лаҳза, албатта, дарвозабони мо ба тӯб нарасид ва қоидавайронкунӣ аз ҷониби ӯ, албатта, дида шуд, аммо гурӯҳи доварон ба хулоса омаданд, ки ин ҷо пеналти нест. Абдулҳусейн дақиқтараш. Бинандагони арҷманд, онҳо ҳам ҳоло дар майдон бисёр фаъоланд дар ҳайати мунтахаби Ироқ. Як имконияти дигар барои футболбозони ироқӣ ба вуҷуд меояд ва Зоир Ҷурабоев тавонист ин ҳолатро бартараф кунад, аммо дар бозёфти тӯб боз ҳам ироқиҳо фаъоланд ва бубинед, яке паси дигаре чӣ гуна онҳо дар назди дарвозаи мо тайёр ҳастанд то وذكرت في عام 1997 واللقاء الثالث امام منتخبنا كذلك لقاء ودي. Ҳуҷуми навбатӣ бо иштироки футболбозони Ироқ. Бубинед, чӣ гуна имконият барои онҳо пайдо мешавад ва футболбозе, ки ҳамагӣ чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромад, Айман Ҳусейн, ин гуна имконияти олиеро барои худ муҳайё месозад. مرت الى خارج ارضيه الملعب الى ركله مرمى. Чун ҳар як қувваи нав зам шуда истодааст ба ҳайати мунтахаби Ироқ дар қисми дуюм, ҳамон қадар хавфу хатар аз ҷониби онҳо ҷониби дарвозаи мо меафзояд. Ҳуҷумро идома додан мумкин. Партоби навбатии тӯбро мебинем, фурсати бисёр ҳам хуб, аммо инҷо зарбае, ки мехост иҷро кунад Эҳсон, таби дили ӯ нашуд ва ба таври зарурӣ ҳам тӯб ба назди пояш наомад. Ҳуҷум идома меёбад, офсайд нест. Манучер Сафаров бо тӯб, Комрон Турсунов, ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ, имконияти хуб, зарбаро ҳам мебинем, аммо дар ин лаҳза акнун тӯб аз Шокир, Дургам Исмоил ва Али Алзавра ба майдон баромаданд. Як имконияти дигар барои футболбозони ироқӣ ва الى خارج ارضيه الملعب الى رميه التماس. هنا كره حسين علي اللي اصطدت بمدافع. Манучер Сафаров ва садгузории ӯ боис бар он шуд, ки дар лаҳзаи қаблӣ вазъияти ба вуҷуд омада бартараф шавад. Даъвати футболбозон ба натиҷа ҳам ҷавобгаранд. حسين علي. Ҳусейн Алӣ, паси ҷавобӣ ба ӯ ва чӣ гуна имконият ба вуҷуд меояд! Ин аз ҳамаи фурсати хубтарин барои гол задан. Натавонистанд ин дафъа ҳам аз имконияти доштаашон истифода баранд. Бубинед, бозигарони Ироқ дар назди дарвозаи мо. Андар якдигар бо ҳам бозӣ мекунанд, ба осонӣ мегузаранд, фурсати зарбазанӣ пайдо мешавад ва зарба ҳам мезананд футболбозони дастаи Ироқ. Боз ҳам бахти мо баландӣ мекунад, аммо дар ҳамбарҳамӣ дар амалу ҳаракати футболбозони мо дар хати дифоъ хело ҳам зиёд дида мешавад ва дарвозабон акнун як илоҷ карда, имкони ба ҳуҷум гузаштанро умуман ба футболбозони ҳариф надиҳем. Асад зиёд ба қафо нишаста, дифоъ карда истодаем. Ин чиз оқибати хуб надорад ва футболбозони ироқӣ, бубинед, чӣ гуна имконияти навбатиро боз ҳам ба вуҷуд меоранд. Аллакай ҳамоҳангӣ ва умуман бозии дастаҷамъона дар хати дифои мо дида намешавад. Инам бо дар назардошти он омилҳое аст, ки болотар дар бораашон муфассал истода гузаштем. Ва худи Рустам Ятимов ҳам аз чунин амалкарди ҳамдаставаяш бисёр нигарон аст ва ишораи ӯ ҳам ба ҳамдаставаяш дар ин бора буд, ки чаро шумо имкон дода истодаед, то ҳариф ин гуна ба осонӣ хати дифои моро ба қисмҳо ҷудо карда. 4 дақиқа илова шуда, бинандагони арҷманд, хотима ёфт. Ҳоло дарвозабони мо ин вазъиятро бартараф мекунад ва бо ҳамин бозии байналмилалии рафиқона миёни мунтахабҳои Ироқ ва Тоҷикистон бидуни гол, 0-0 мусовӣ ҷамъбаст мешавад. Ин шабу рӯз ҳамин гуна як рақобатеро пешниҳоди мо шумо карданд.